ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ қадри барномаи лазиз бо Отахони Аловдин ва дар ин фасли гармо мо боз ҳам кӯшиш мекунем ки таби шуморо болидатару чӣ гӯем салқинтару болаззаттар гардонем. Ва имрӯз меҳмони барномаи лазиз довари байналмилалии футбол Раҳмонова Дилшода. Хуш омадед ба барномаи лазиз. Ташаккур ки даъвати моро пазируфтед. Фикр мекунам ки аз ин ҷо рост боз бисёр вақти кам доред. Рост ба давида ба тарафи майдони футбол меравед. Дар даст ҳамон чӣ гӯем парчам. Бале, беҳтарин. Хуб, ташаккури зиёд миннатдор ҳастем ки даъвати моро пазируфтеду омадед. ман низ миннатдории худро ба шумо баён мекунам ки маро ба барномаи худ даъват кардед. Саломат бошед. Хуб, чӣ хел аст имрӯз корҳои шумо, фаъолияти шумо? Фикр мекунам ки доварӣ бисёр душвор аст ва ҳамеша чӣ гӯям аз тарафи футболбозон албатта норозигиҳо ҳастанд, бале, фишорҳо ҳастанд. Хуб, чӣ хел аст таби шумо? хуб аст. Ва имрӯз мо ҳамроҳи шумо чӣ омода мекунему, чӣ тайёр мекунем ва пешниҳод мекунем ба бинандагон? имрӯз мо барои бинандагон омода мекунем хуб хӯриши мимоза. Хӯриш ном дорад бинандагони гиромӣ? Мимоза. Мимоза яъне гул. Гул. Номи як гул аст. Баъдан пироги осетинӣ. Пироги осетинӣ. Хуб, барои хӯриш ба мо чӣ лозим мешавад? Хош, барои хӯриш барои мо ман дар ин ҷо мебинам тухм, картошка, сабзӣ, панир ва моҳӣ. Моҳӣ албатта, консервашуда. баъд майонез. Беҳтарин. Хуб, ва барои пирог гӯем агар хамир ва панир. Хамиру ва панир. Яъне фақат ду чиз. Ин зудпаз аст фикр мекунам. Бошад. Хуб, биёед оғоз кунем. Хуб, гӯем агар аз суоли анъанавӣ оғоз кунем. Аввал хош, пиёзро чоркунҷаи хурд реза мекунем. Баъдан дар оби ҷӯш омада як 15 дақиқа мемонем. Бошад. Аз аввал шавқ дар дил доштед ба доварӣ, яъне фикр мекунам ба футбол? На. Ман пеш дар варзиши сабук, дар масофаҳои дароз 800, 1.5, 5-10 километр яъне машғул будед ба варзиши сабук? тамрин мекардам, бале. Баъдан профессионалӣ, яъне касбиро, бале, касбиро бас кардам. Дар назар доред фаъолияти варзишиатонро? Бале, дар соҳаи варзиши сабук қад намудам, вале барои саломатии худ медавидам дар варзишгоҳ. Хуб. Баъдан дар он ҷо як довари байналмилалии дигар, Акай Саёд маро ба доварӣ даъват намуд. Хуш. Чӣ гуна шуд? Яъне шояд дар варзишгоҳ вохӯрдед ё ин ки чӣ гуна ягон? дар варзиши сабук бо ҳам тамрин мекардем, бо ин бародар тамрин мекардем. Он низ ин соҳаи касбиро ҷамъбаст карда ба соҳаи доварӣ шурӯъ намуд. Баъдан маро низ ба он ҷо даъват кард. Бале, дар аввал рад намудам, нахостам, гуфтам на, душвор аст, намехоҳам. Ва як чиз нофаҳмо аст ба шумо? Бале. Футбол тамошо мекардед ё ин ки на? Каму беш. Фаҳмиш доштед? Бале, акун фаҳмишо буд, на камтар буд. Баъдан якум рад мекардам. Хай баъд омадам. Курсро гузаштем, дарсҳоро гузаштем, қонунҳоро аз худ кардем оид ба футбол. Чӣ гуна шуд, яъне пеш аз дохил шудан ба яъне ҳамон курсҳои доварӣ бояд чӣ, яъне бояд чӣ гуна аст ҳамон имтиҳонҳои қабули доварии футбол? Хуш, дар курсҳое ки таҳсил мекунанд ва баъд довар мешаванд. Хуш, якум ба мо қонунҳоро ёд доданд. Хуб.
баъдан соли 2019 пеш аз дохил шудан дар назар дорам ки мисол вақте ки ман масалан мехоҳам довар шавам ва баъд меравам ба ҳамун курсҳои қабул. Хуб дар он ҷо аз ман чӣ пурсон мекунанд аввал? Мисол чӣ мегӯянд? Ман мехоҳам ки довар шавам. хуб аз шумо ягон чиз талаб намекунанд, ягон вай нест, танҳо ҳамон шиносномаю ва ҳатман бояд варзишгар бошӣ ки ё фикр мекунам каму беш ба варзиш машғул бошӣ. бале дар он ҷо яъне фитнес чек мегӯянд, фитнесҳо ҳаст ки ту дар он ҷо бояд бидавӣ бо суръат. Мусоб ҳастанд ягон нафароне ки мехоҳанд довар шаванд? бале хеле зиёд ҳастанд. Зиёд ҳастанд? аз ҷавонон хеле зиёд ҳастанд. хуб мешуд духтарҳо низ зиёд шаванд. сатҳи духтарон камтар аст. Камтар аст? бале камтар аст. духтарҳо ҳастанд ки меоянду фикр мекунанд хеле душвор аст. бисёр духтарон буданд ки омадану рафтанд. дар ин соҳа каме сабр бояд қавӣ оҳиста оҳиста ба зинаҳои чӣ мегӯянд зинаҳоро баромада оҳиста оҳиста ба як мақоме мерасед. ва имрӯз мебинем ки шумо довари байналмилалӣ ҳастед. Яъне бале барои тамоми метавонед ки тамоми бозиҳои ҷаҳониро доварӣ кунед. Яъне ин як мақом аст. ҳамин хел аст. бале хуб чӣ кор кунем? ман реза кардам. ман низ реза кардам. дар як коса гирифта дар оби ҷӯш. дар як коса гирифта дар оби ҷӯш. пиёзро ба коса гирам, бале. хуб бошад. ҳамин дар хонаам фикр мекунам ки вақт кам доред. умуман хӯрок пухтанам фикр мекунам ки вақт намерасад барои шумо. на каму беш. каму беш. каму беш. ҳангоме ки дар хона касе набошад маҷбур мешаванд ки баъд рафта омода кунам. бале. хуб оби гарм пиёзро дар об тар карда мондан амун маззаи пиёза бинандагони гиромӣ бисёр хуштаъм мекунад. хуб пиёза реза кардем. хош пиёз реза кардем. бар мо мегузарем ба қисми дигар яъне картошка чанд дона картошка? картошка 3 дона. хуб анактун вақте ки чӣ мегӯянд аввалин бозие ки шумо доварӣ кардед кадом дастаҳо буданд? бале кию ки бозӣ дошт чӣ гуна гузашт? хош 2019 мо ба курс даромадем. курсро тамом карда будем. моҳи январ буд. баъдан моҳи апрел дар хотир дорам 4 апрел 4 март бахшиш оид ба бахшида ба иди модарон мусобиқа ташкил кардан. дар он ҷо бори аввал парчамро дар даст гирифта ба майдон баромада будам. шумо доварӣ яъне чӣ мегӯянд? кӯмакдовар ҳастам. бале хуб дар тарафҳои майдон яъне аз тарафи рост ё аз тарафи чап меистану ба довари асосӣ кӯмак мерасонад. ва мухлисони футбол бисёр нағз мебинанд ҳамин доварҳоро. аз чӣ сабаб? аз сабабе ки бисёр офсайд медиҳанд вақте ки кумири мо гол мезанад. аз ҳамин сабаб дӯст медорем баъд мебинам. бисёр ба мо дӯст медорем. бале офсайд зиёд нишон медиҳанд. хуб инак гузарондан дар кор. бале бошад. инро мегузаронем. хуб бояд ҳамааш дар як табақча бошад? бале ҳамаш қабат ба қабат бинандагони гиромӣ. дар он бозие ки шумо аввалин маротиба доварӣ кардед занҳо бозӣ доштанд? бале дастаи занон буд. занон бонувон. бале бонувон чанд сола? вай набуд. 30 сол вай надошт. душвор набуд ба шумо? на каме чӣ ҳиссиёт доштед? бале каме ваҳм доштам аз ваҳми зиёд. ин бори аввал аст ки ман офсайдро дидаму парчам задам. ҳангоме ки парчам мезанӣ мебинед ки дар хати офсайд истодааст. парчамро мебардорӣ меистӣ. инҷо каме иштибоҳ карда будаму парчамро мебардоштаму қатори бозингарон медавидам офсайд гуфта. ин иштибоҳ аст. бояд истӣ. акун ман медонистам ки бояд истам аз ҳаяҷони зиёд яъне ки бори аввал дар майдон ҳастаму парчам мезанам. доварӣ мекунед? бале каме дар ҳаяҷон будам. баъд як хосияти хуб доранд. ҳамин як феълу
рафтори бисёр зебо доранд ҳамин доварони чӣ гӯем агар канорҳои ҳамун майдон вақте ки мебинанд офсайд аст бозиро ман намекунанд то он даме ки чӣ гӯянд агар ҳамун ҳамла ба итмом нарасад ё мезанад гол мешавад баъд мебинӣ парчама бардошт офсайд. نه این بله درست قید کردید این هنگامی که وار یعنی پیدا شد هنگامی که بازی با وار است یعنی هنگامی که داور نمیبیند بعد وار نه شما میگید که کمک داور میبیند و پرچم نمیزند یعنی همون با آخر میرساند همون سیتواسیه وقتی گل شد همه چی میگن جشن میگیرن و بعد میبینی که پرچم برداشت این وار هنگامی که وار برآمد در پروتکل وار این اومده است که هنگامی که حمله‌گر یعنی شانس گل زدن دارد خب باید او را تا آخر به اتمام رسانیم بعدا وار لای میکند و بعد وار میبیند وار میبیند بله این برای وار است خب اینم فکر میکنم که همون برای باز هم دقیق‌تر یعنی چی گویم اگر فهمیدنی گل تازه است یا نه برای همین قانون بسیار خوب حاضر امینه از ترکتراشک گذرانیم سه تا گفتیم سه تا کارتوشکا بینندگان عزیز برای خورش امروزه ما لازم میشود. خب وقتی خالی فکر میکنم که کم دارید چرا کم دارید؟ خالی کم است خب با کدام کارها مشغول میشوید در وقت خالیت؟ در وقت خالی؟ در وقت خالی بسیار وقت موسیقی گوش میکنم. بله موسیقی گوش میکنم بعدا که برای ما انگلیسی مهم است زبان انگلیسی بله مستقلانه توسط یوتیوب که برنامه ها هست برای آموختن زبان از آنها استفاده میکنم و تماشا میکنم و میخونم. یک تا دیگر کنم یک کیفایه است؟ نه کیفایه است. خب باشد کیفایه است. سه تا کارتوشکا. خب گفتید که در وقت‌های خالی زیادتر موسیقی گوش میکنید. خب کدام نمودی موسیقی ها زبان انگلیسی از گفتید از سراینده های خارجی یعنی زیادتر از غرب. خب یگان مراتبه شده است که در وقتی بازی بازیگر با شما فشار آورده باشد آمده باشد گوید که نه این درست است این کار بله زیاد بود این کارها زیاد هست تا حال هست بله و شما چی میگوید در جواب هنگامی که اولین بار شروع کردم من نیز جواب میدادم پاسخ میگفتم بعدا نه وزیر برام آرام هستم میگم خب تمام بازی کن تمام دیگه ایلاج نیست خب با اشتباه زیاد راه میدین این داورا در زیاد میشد که بله به اشتباه نمیشد هر کس اشتباه میکند اما در هر اشتباهی که کردی این برای تو باید درس شود تا اینکه دفعه دیگر این اشتباه نشود دفعه دیگر با اشتباه راه ندیم خب باشه خب چیکار کنیم ماینز رو بر من ماینز بله باشد ماینز ها قاشق اگر به شما لازم باشد یک دقیقه خب همین در بازی طوری 90 دقیقه با فکر میکنم داور زیادتر میدود از بازیگران فوتبال مانده نمیشه تقریبا چند کیلومتر میدوید در میدان هر گونه میشد وابسته از بازی ها از سرعت بازی چگونه است میشد 5 کیلومتر 4 کیلومتر 8 10 12 از سرعت بازی وابسته است زیاد شده است یا اون چقدر بود از من در یک بازی بود که در سنگاپور این بازی برگزار گردیده بود در آنجا تقریبا 6.5 7 کیلومتر برآمد از من که سرعت بازی کمی بود تیزتر بود بله بهترین خب در نقشه شما نیست که مثلا داور اساسی یعنی شاید در کدام یک بازی
نه орзу надоред ин хел نه من کمک دوباره خوب است برام خوش است хуш аст بله сабуктар аст фикр мекунам ё на гап дар сабуки не барои худам махбуб аст бале беҳтарин хуб майонез бинандагони азиз аз як қабати картошка ва аз болаш майонез ва баъди картошка боз чӣ кадом сабзиро сабзӣ сабзиро бале сабзиро сабзиро гуфтед як қаҳрамон аз филми Mortal Kombat баёнмасид сабзиро ном дорад хуб бале фикр мекунам шинос аст ба шумо хуб ина аз туптарош гузаронам дар футбол фикр мекунам амин дар бозиҳои байналмилалӣ футболбозон бо кадом лафз гап мезананд зиёд бо забони англисӣ ҳамашо футболбозон бале на бо ҳамтим бошанд бо забони модари худ ҳарф мезананд ана бо шумо чӣ ҳангоме ки бо доварон ҳарф мезананд бо забони англисӣ бо забони англисӣ забони англисӣ довар низ бо ҳангоме ки хоҳад ягон гапро ба ҷавоб диҳад ба ҳатман ба забони англисӣ фикр мекунам ин футболбозон кам дӯст мешаванд бо доварон ҳамин хел аст дуруст чунки аз рафти бозиҳо мебинем пеш аз омадан ба барномаи лазиз аз кадом бозӣ кадом охирин ҳамун бозие ки шумо доварӣ кардед кадом бозӣ буд кадом даставо бозӣ доштам хуш пеш аз омадан имрӯз соати 9 хуб 9 саҳар 9 саҳар бале ман бозӣ доштам дар варзишгоҳ хуш дастаи хуҷанкати душанбе бозӣ карда будам дар он ҷо доварӣ кардам шаҳри хуҷанд бале дар он ҷо доварӣ кардаму баъдам ба ин ҷо омадам хуб ба шумо писанд аст касбата бале беҳтарин хуб гуфтед ки имрӯз кам ҳастанд духтарон ва бинандагони гиромӣ ин боиси чӣ гӯем агар фахрам аст ифтихорам аст ки занҳои мо имрӯз доварӣ мекунанд дар бозиҳои байналмилалӣ дар футбол яъне довар ҳастанд яъне ин беҳтарин чӣ гӯем агар боиси фахрам аст хуб ана сабзӣ боз яктои дигар лозим аст кифоя аст кифоя аст хуб аст хуб дар майдон кам ҳарф мезанем ҳангоме ки коммуникейшн бошад коммуникейшн ин коммуникейшн яъне радиосвязе ки доварон истифода мекунанд ҳар як воқеа ки рух медиҳад бояд мо бояд информатсия диҳем яъне хабарро расонем бале хабарро расонем ҳарф мезанем бисёр ҳарф мезанем гап мезанем хуб бо коммуникейшн яъне бо ҳамун чӣ гӯем агар ҳамун микрофонҳое ки рацияҳое ки доред бале хуб вақте ки майдон серодан бошад чӣ гуна аст бо садои баланд бояд суҳбат кунем садои баланд кати ҳарф мезанем ки то ин ки бишнавам ва барои ҳамин имрӯз дар меҳмонии барномаи мо Дилшода Раҳмонова бо садои паст суҳбат карда истодаанд сабабе ки садои худашонро нигоҳ дошта истодаанд барои бозӣ хуб чикор кунем акун навбат ба майонез ин тавсия ки буд хӯриша омода кардан ин гуна хӯриш омода кардан дар барномаи лазиз хуш бо хоҳарам хоҳаратон бале дар оила чанд нафар бо ӯ ҳамсӯҳбат шудему гуфтам яъне ту бар ман чӣ вай медиҳӣ тавсия медиҳӣ баъдам гуфт ин салат хеле хуб аст аз ин ма худ яъне тайёр мекунем дар хона гуфтам фикри хуб аст фикри хуб аст бале беҳтарин хуб дар оила чанд нафар ҳастем мо дар оила 5 фарзанд мебошем бузургамон калонтаринамон апам мебошад хуб мард ҳастем бале ду бародар дорам ду бародар дорам хуб вақте ки шумо ин касб ба интихоб кардед хонадони шумо яъне падаратон зид набуданд на тамоман зидам ман аллакай оғоз кардам ба рафтани курс баъдан як рӯз нишаста будем дар сари дастархон баъдан падар буд
бародаронам. хуб баъдам гуфтам ки ман мехоҳам довар шавам. баъдам падарам ҳамхел шуда на тарсонда. баъд падарам ҷиддӣ қабул накардам. баъдам гуфтам падар ман аллакай оғоз кардам ба рафтани курс. баъд бародари хурдиям ӯ низ завқ дорад дар футболро хуб мефаҳмад. баъд гуфт дилшода ин барои ту нест. дар он ҷо хеле нозикиҳо зиёд аст ва дар кор нест. аз паси касби худ шав. ман ки фарматсевт ҳастам. хуш донишгоҳи миллиро тамом кардам. яъне фарматсевтика дорусоз. шуъба дорусозӣ. бале. хуб баъд чӣ хел шуд? онҳо ба ман бовар накарданд. гуфтанд ки аз қабул намекунанд. бале аз уҳдааш намебарои хеле нозикиҳош зиёд аст. баъдам гуфтам на ман метавонам. ин кори мешудагӣ аст. аммо хеле душвор буд баром. чун футбол бозӣ накардам. ягон маротиба. бале. ва медонед як бурди шумо ҳам ҳаст ҳамин машғул шудан ба варзиши сабук. бале. кӯмак зиёд кард. бале. варзиши сабук бар ман дар ин соҳа хеле кӯмак кард ки барои довар яъне физически мегӯянд яъне муҳим аст. ҷисмонӣ бале. ҷисмонӣ. ҷисмонӣ бояд ту омода бошӣ. ман ки ҷисмонӣ омода будам танҳо қонунҳоро аз худ кардаму яъне практика таҷрибаҳоро дар майдон гузарондем. зина ба зина ва имрӯзҳо расидед ба. бале. хуб чӣ кор кунем акнун? акнун моҳиро. моҳӣ. бале. моҳӣ консервашуда бинандагони гиромӣ, консервашуда. бадани худам ҳамун хел чӣ гӯем агар дар ҳолати варзишӣ яъне ҷисмонӣ яъне нигоҳ доштан бояд кадом хӯрокҳоро истеъмол кардем ки ба кадом намуди варзиш зиёдтар машғул шуд? барои нигоҳ доштани ҷисмонӣ ҷисм хӯрокҳои калориянок калориядор. бале аз инҳо истифода кардан дар кор масалан сафедаҳо бояд минерални аз ин чизҳо истифода бояд кард. яъне табиӣ бошад ҳамаи бале. хӯрокҳои истеъмол мекардагиамон. бале табиӣ бошад хуб аст. баъд сари вақт ғазо хӯрдан яъне наҳор хӯрдану ҳамашро сари вақт кардан дар кор. баъдан хобидан сари вақт. бале ин муҳим аст барои варзишгар. хобидан бале хобро чӣ мегӯянд гирифтан. бале. аз хоб сер кардан. бале ин муҳим аст. ва албатта ки ҳам хоби шаб. бале. ин тавсияи футболбози машҳури дунё Криштиану Роналдо аст. яъне гиромӣ ки хел футболбоз бояд сари вақт хоб кунад. бале. беҳтарин. ва имрӯз ба шумо ҳам тавсия медиҳад дилшода. беҳтарин. хуб чӣ кор кунем акун? ҳам моҳирам қабати дигарашро қабати худашро гузоштем. баъд ин моҳӣ мегузорем боз пиёзро. пиёз. бале. оби пиёза рехтан гирам. бале. хуб шуд. хуб дар ҳамон бозиҳои африкае ки мегузаронед доварӣ мекунед дар он ҷо душвор нест гузаронидан яъне ҳамон худи ҳамон бозиҳо яъне фишор аз тарафи роҳбарияти Африка яъне нест ин хел чизо. чӣ гӯям? танҳо ответственность. ҷавобгарӣ, масъулият. бале ҷавобгарӣ хеле вазбин аст. аз иштибоҳи ту метавонад як давлати дигар як мамлакати дигар метавонад мағлуб шавад. пиёз яъне якум қабат бинандагони гиромӣ буд картошка, дуюм қабат боз майонез, боз сабзӣ, боз майонез ва моҳӣ, пиёз, боз майонез. дар ҳар як қабат бояд майонез яъне чӣ мегӯям ворид кунем ба хӯриш. хуб ана акнун баъд панир аз болои тухм аст ё ин ки ҳозир сафедии тухмро мекунем. баъд аз вай майонезро мекунем. баъд панирро. бинандагони гиромӣ имрӯз ёдовар мешавем ки дар меҳмонии мо довари байналмилалии футбол ҳастанд Дилшода Раҳмонова ва
бисёр аз суханронияшон бисёр маълум аст ки монда ҳастанд, чунки гуфтанд ки аз чӣ мегӯянд, аз бозӣ омаданд ба барномаи мо. хуб тӯли 90 дақиқа давиданам ин як чӣ мегӯянд, як қаҳрамонӣ аст ва ҳамун чӣ хеле гуфтед диққат фақат бояд ба бозӣ бошад. гармиша намегӯянд. Бо гарм аст ҳаво, бале. Хуб бисёр гарм аст. пӯшидани ягон ҳамуд кӯлоҳи яъне аз На, истифода намекунем. мумкин нест. мумкин ака баъзе ҳолатҳо мешавад ки истифода мекунам, аммо ман истифода накардам. истифода накарде? Не. хуб хуб барои боз ҳам ҳамун ба иштибоҳ роҳ надодан, ин ки ба саросимагӣ роҳ надодан, бояд кадом ҳамун тамринҳоро бояд ба сомон расонд ки ҳамин иштибоҳҳоро бартараф намуд? барои иштибоҳ накардан ба саросима нашудан. дар мо мегӯянд жди смотри. ҳаст агар шумо аҳамият дода бошем, вақте ки офсайд мешавад, довар медонад ки офсайд аст, дар хати офсайд аст, аммо каме пауза, каме интизор мешавад. бале, дар он ҷо чӣ рух медиҳад. ҳангоме ки дар хати офсайд аст, ту зуд офсайдро мебардорӣ, аммо ӯ тӯбро намегираду ҳамлагаре ки дар хати офсайд нест, ӯ медорад. ҳамеша камакак интизор бояд шуд. интизор бояд шуд. беҳтарин. хуб акнун гузарем ба панир. Бале, панир. хуб панирро ҳам аз майдатар гузаронидан, фикр мекунам ки чиқадар майда бошад, ҳам қадар барои панир хуб аст. хуб бинандагони гироми, акнун хӯриши мо ҳам омода шуд, ба як тараф мегузориму мегузарем ба қисми пирог. хуб ҳозир бинем ки чӣ гуна бояд тунук кунем, яъне хамирро тунук кард ва аввал бинам ба дуюмаша ман худам, бинандагони азиз, дар ҳузури ҳамаи шумо тунук мекунам. Як тухм гуфтем барои ҳамун болои худи пирог. бале. баъдан панир. Панирро аз турктарошак гузарондан лозим. Бале. хуб ман мегузаронам. ба ғайр аз футбол боз чӣ хобби доред? Хобби доред ягон чиз? хоби? Бале. Давидан. Давидан? бале. аз давидан монда намешавед? На. зиёд чӣ қадар давидаед дар? зиёд? хуш, аз ҳамада душвортарин 28 километр дар Тавилдара, дар роҳи Тавилдара буд. 28 километр? бале. рӯзи шанбе буд. ёд дорам рӯзи шанбе давида будам дар Тавилдара. ин чӣ ягон озмун буд? бале, ба полмарафон омодагӣ медидем. Бале. ниммарафон. баъдан дар Тавилдара, дар ноҳияи Тавилдара омодагӣ медидем дар он ҷо. хуб дар он ҷо 28 километр давидам, ки дар баландӣ буд, дар роҳҳои баланд будувай буд, каме душвор буд баром. баъде ки дар он ҷо медавидем, дар яъне нишебиҳо дошту? бале, ҳангоме ки дар он ҷо тамрин мекардем, хуб баъдан ба марказ меомадем, дар марказ хеле сабук медавидем, баромон барои шумо сабук? Бале. бале, мушкилӣ намекард. мушкил наметофт? бале. чунки ҷо раҳҳои ҳамвор аст, бедушворӣ аст албатта. бале. аз ҳамин сабаб.
خب پنیر بینندگان عزیز قریبا همین یک بالاش هم میپوشونیم و میگذاریم با تفدان. بینندگان گرامی این بسیار زودپز است و فکر میکنم همین در بعد از مانده از به خانه برگشتن از کار میتونید در طول همین نیم ساعت همین با اصطلاح پیروگ آماده کنید. خب اکنون میگذاریم به تفدان بینندگان عزیز و طول 15-20 دقیقه باید در حرارت 150 درجه پزد. خوب بینندگان عزیز و انتظارم شدیم همون پیروگی ما در تفدان فکر میکنم که الکی آماده شده است یا باز شما خوبتر میدونید طولی 20 دقیقه ایستاد نه؟ بله. حرارت 150. خب یک دست پوشک گرفتن لازم برای اینکه دستمون نسوزد و بسیار یک بوی بامزه دارد این. ببینید نمودش هم بسیار زیبا. خب بینندگان گرامی وقتی از همه مهمی برنامه لذیذ هم فرا رسید چشیدن خوراک چشیدن خوریش و اکنون حاضر میچشیم و مزه‌اش رو یک بار به شما میفهمونیم و بسیار لحظه‌ای که من انتظار هستم میخوام که هر چیز زودتر میخواد یک قسمی خوردککش رو گرفته مرحمت کنیم مزه‌اش چشیمو بینندگان عزیز و گوییم که با مزه است یا با مزه است البته. بله. چای شما با حاجید بهترین میدونید بسیار با مزه است بسیار همون باید مقدار شما گرفته همون کم کم نمک پاشیده بسیار با مزه است هم مزه ماهی هم مزه سبزوات ها و مزه پیاز من تماما حس نکردم. پیاز رو در آب تر کردیم برای همین بله برای همین صدای همون پیاز هست و یعنی همون به قول وقتی که برای خیچ پیاز هست و خودش مزهش نیست. بهترین سلامت باشید. خیلی با فکر شما با مزه است. خوب اکنون بینندگان گرامی میگذاریم به قسم دیگر یعنی خوراک دوم. مرحمت شما گیرید منم میگیرم هم خیلی این پیروگی اسیتینی بود. زودپز بله. این بهترین مرحمت بسیار بامزه در حقیقت بینندگان گرامی بسیار بامزه بسیار آسان‌پز. خوب بینندگان عزیز اکنون چشیدیم و بسیار خوریشی بالازه یعنی پیروگی بامزه برای ما آماده نمودن دیگه شده بانو و تشکر زیاد که امروز دعوت ما رو پذیرفتید و آمدید و بسیار شاد گشتیم از شناسایی با شما از دیداری شما و از خوریشی که بسیار بامزه است امروز برای ما آماده نمودید. سلامت باشید وقتی خود صرف نمودید و آمدید با برنامه ما بسیار میندار هستیم و چی تمنیا دارید برای بینندگان تلویزیون سفینه؟ برایشان پیش از همه سلامتی بردباری رو تمنا دارم و گفتنی هم که همیشه با ورزش مشغول باشن. سلامت باشید و بینندگان عزیز بله
албатта бо варзиш машғул шудан ин ба саломатии шумо ба зиндагии шумо боз як ранги дигар боз як саломат мегардонад бадани шуморо ва манам аз фурсати муносиб истифода бурда ба ҳар яки шумо таманнои онро дорам ки саломат бошеду дар корҳоятон дар кору фаъолияти зиндагиятон ҳамеша бурдборӣ бошад, дастархонатон пур аз файзу пур аз баракат бошад, дар фазои хонадонатон шодию хурсандӣ таманно дорам ва аз нафас кашидани фазои хонаатон ҳамеша табатон болида гардад. Ин барномаи лазиз бо Отақони Аловдин буд. Хайр, то барномаҳои оянда.